Эй модари ягона, бе ту ҷаҳон набошад, бе меҳри дидагонат дармони ҷон набошад. Дарёи зиндагонист он қатраҳои чашмат, бе ранҷи ту дар олам ному нишон набошад. Ҷаҳонбин Рӯдакиро зод ин зан, дили Саъдӣ ва бедил буд ин зан, гили Саъдӣ оқил буд ин зан, ба воситаи сарбаландӣ ро биомӯхт, асорати нописандиро биомӯхт. Ҳамин зан сохт моро аз гил, ҳамин зан шуд парастори дили мо. Зани тоҷик озор набинӣ, азизам, ҳаргиз хорӣ набинӣ. Эй равшании хонадон аз ҳусни зебои зан аст, хонаободӣ яқин аз ақли барҷои зан аст. Ҳар баҳорон сабзаву гул гар бирӯяд аз замин, ин ҳама зебоии олам зи дунёи зан аст. Обод бошед, ҳамеша хонаатон пурфайз бошад. Худо нигаҳбони шумо ва шоҳсутуни хонадони шумо бошад. Эй писар, бошад ҳумои рӯзгоронат падар, чашмаи роҳи равону нури имонат падар. Пое бикӯбад бар замин, дасте барорад бар фалак, чашмак зананд чун ахтаре, гесу фишонанд чун малак, сар то ба по нозу адо, мишкан сия, какул дароз, ҳар гашти бишкан бишканаш, ҳам дилшикан, ҳам дилнавоз. Овози туро табъи дили мо бодо, андар шабу рӯз шоду гӯё бодо. Овози ту гар хаста шавад, хаста шавем, овози ту чун ной шакарҳо бодо.